Салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Tajik Pro. Бародаро, инаҳо мошини имрӯзаи мо Asraji Sedan. Мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб бародаро. Комида дар кор мешавад, рақамҳои телефон дар рӯи экран. Марҳамат бародаро, мошина ози дарунша уй мекунем, мебинем бародаро. Инаҳо мошин 4 та электропакет, ҳар чори дарош мега кор мекунад. Мошин мега состоянияш хубе, мега соза. Мошин тоза, инаҳо даруну чихоро чиш ҳамаш тоза мега. Мега кадоме ки 52000 буда, мисол бо савдо дорем мега. Ҳамун рақамоша занг занем, ҳамун рақамош дар рӯи экране бародаро. Аккумулятораш мега нави пачкаи мошин. Аккумуляторша нав қарида мега. Мошин соза мега, моторшам тоза уна ҳам бародаро. Дидес ихтином ки мотор тоза бародаро. Комида дар кор мешавад, ҳамун рақамҳои телефонаш дар номҷа зангш бизанед, ай канали мо як саломаш бирасонем бародаро. Марҳамат, хуш омадем бародаро. Инаи мошини дуюми мо Mercedes Compressor дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад бародаро. Кадоме ки дар кор мешавад, рақамҳои телефонаш ҳастед бародаро. Марҳамат. Мошин газ, бензин ҳамаш состоянияш мега соза. Мегири ҳай мекунӣ бародаро мега. Мошина камтар хай муҳока накарди, тоза накарди. Мошин 100% бародаро мега. Рақамҳои телефонаш дар рӯи экран. Ям 4 та электропакет доштем мега бародаро. Ина ода дарша уй мекунем, мебинемш. Ина 4 та электропакет, ҳар чори дарош мега кор мекунад 100%. Комида дар кор мешавад, рақамҳои телефонаш дар номҷа ҳастед. Бигирен зангш бизанем бародаро. Марҳамат бародаро, комида ҳастед, рақамҳои телефонаш ҳаст. 41000 мега, бо мега гап мезанем. Занг бизанем, мега бо чахчах мекунем. Сиденаш чихол ҳам мазаги ништияге. Марҳамат бародаро, комида дар кор мешавад, зангш бизанем бародаро. Айра канали мо саломаш барасонем бародаро. Инаи состояние ақбаш. Инаҳо мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Комида дар кор мешавад, зангш бизанем бародаро. Солиш 2001 буде. Марҳамат бародаро. Инаи мошини имрӯзаи мо Sedan буде. Sedan мошини арзон. Ҳай камтарира мегири, ремонтчао мекунӣ, ништияк мега. Мотораш 100% мега, мотораш вообще заги нест, мотори нав кардиам нест, мега мотори худшам пешина соза мега. Мегири ҳай мекунӣ, хайра мегири камтар ремонт мекунӣ, дарунаш простой буде. Наи чиёш хай оли калитош гирён как нест. Дарунаш хай камтар состояниша камтар ремонт мекунӣ, мошинчаи соза мега. Нарша 24 та мефте, бо чахчах мекунӣ мега бародаро. Ина дарунаш обични мошина. Паста бо 4 та самофер доште бародаро. 2 та самофер доште. Мега ништияк. Мешини музика гӯшка ништияк бародаро. Ина 2 та самофер доште. Ина дарунаш камтар ки як салонша як камтар чи мезанед, чихол мезанед, ништияк меша ина самоферош. Занг бизанем бародаро, қатиш чахчах кунед. Мисол договор кунед чанд сум ки қатиш тоғри мегирад. Газ, бензин буде. Бо ина нигоҳ кунед, бо чӣ доште? Самофер доште. Ҳай комитон мақбул шавад, зангш бизанед, салом мемораи мо бирасонед. Марҳамат бародаро, хуш омадед. Ина мошини бародар Sedan буде. Комида дар кор мешавад, бародар зангш бизанед. Марҳамат. Инаи мошини Opel Caravan простой бародаро. Мошин ям состоянияш более-менее хубе. Тоза мошин. Мега мошин сум дар кор камтар. Ба нархи 40000 мега метавон. Бо хай телефон кунем, мега бо гап мезанем хай бародаро. Зангш бизанем бародаро, қатиш чахчах кунем, мошин 100% тоза мега. Ина чихолош кожни заги хай соза мега. Айсани ақболешон турметам.
айсини ақылам нигоҳ кунед. не моторшам хеле тозаи бародаро. не ози айсини ақаби шумоитон бародаро. айсини ақаб бо дарнуша мебинем. ина чархам нигоҳ кунед. чарх то мега чархоро навалиш кардем ака. мошин состоянияш более-менее хуб метавад. ина сини драни багажина бародаро. чиёша нав кардем мега чи хӯрой чиша. ина мошини диби мо Toyota Corolla L. اینم 4 تا الکتروپاکت داشته. هر جایی داروش میگه 100% کار میکنه. ماشین قرار داره در شهر کلوب. اینه چی خولی نداره چی داشته ایتری. کومینده در کار میشه. برادر زنگ میزنین. رقم های تلفنش در روی اکران همه معلوماتش هسته برادر. زنگ زدین برادر قطعی چک کنین. Toyota Corolla L مرامه. اینه هسته یعنی более-менее соза. خیلی خوبه ماشین. قرار 80 تاش میگفته. 85 تاش میگه با میگه چک میکنیم. زنگش بزنه قطعی چک کنیم. همون نمره رقم تلفنش هسته برادر. مرامت شما دیم برادر. ساستیانش با میگه سوزه. یا چرخی دیگه هم داشته میگه کنیم بخرش یا پدرکش میکنه میگه запаска هم داشته بود. آنه ماشین ما برادرو Москвич BMW. چرخوی BMW زاگه ایره передел какая برادرو. این Москвич چرخو را خیلی передел какая که چرخوی BMW زاگه برادر. Москвич قرار داره در شهر کلوب. اینا برادرو نگاه کنید. بود تیمنیچکا گه برادریه. اینا نگاه کنید. درونش هم خیلی تازه. اینا هم میگیری فقط کار میکنی. ماشین خیلی. اینا چرخو را نگاه که BMW زاگه برادرو. پاسش هم خیلی. اینا نگاه که پاسش نگاه که ایزمینی که. کومینه در کار میشه برادرو. اینا هم تاقام در زنگ میزنن. اینا همی номрош телефон рақамои телефонаш ҳаста. бозори кулуб домем дидим ам Москвича гуфтем ку як номрош кунем ку чӣ хел мешава бачуда мақулаш.